дар ҳамин солҳои 92 ҳамон пешвои насатиён рӯйрост аз тариқи баландгӯяк ба ҷонибдоронаш муроҷиат карда мегӯяд ки мо ҳазорҳо ҳазор нафарро куштем ва онҳо мисли ҳайвон мурда рафтанд ва бо амри худованд тирҳои мо рост ба синаи ин ҷавонон мехӯрад. боиси манманӣ, боиси ифтихорашон аст. ин нафарон хоҷагони хориҷӣ доштанд. шояд онҳо мехостанд ки бо ҳамин дасисе, бо ҳамин одамкушию одамрабоию одамнест карданҳову иғвобарангехтанҳо Тоҷикистон ном давлатеро аз байн бубаранд, пора пора созанд. он даҳшату он ваҳшати ҷанги шаҳрвандӣ аз хотири калонсолон зудудаву дар хотири ҷавонон қариб ки боқӣ намонд. чунки он тифлаке ки солҳои 95 96 90 ба дунё омад вай ҳанӯз кӯдак буд, имрӯз 25 сола 26 сола шуд, вай он ҷанга дар хотир надорад.